дар нишасти хабарӣ пеш аз бозӣ сармураббии мунтахаби Покистон аз мушкилиҳои худ гуфт. Бо сабаби дарёфт накардани чиптаҳои ҳавопаймои қулай ба шаҳри Душанбе, ҳайати даста пароканда шудааст. Дар тамринҳо 5 нафар ширкат карданду 2 бозигари дигар имрӯз расиданд. 9 нафари дигар дар роҳанд. Бо вуҷуди ин мушкилӣ, сармураббӣ Стефен Константин иброз дошт, ки танҳо барои ғалаба бозӣ хоҳем кард ва дар суоли он, ки агар футболбозонатон омада натавонанд чӣ кор мекунед, гуфт чанд нафаре дошта бошем ба майдон хоҳем баромад. Дар Покистон лигаи касбӣ вуҷуд надорад ва барои мо то ин ҳад бозӣ кардан ҳам ин шараф аст. Мақсади мо баланд бардоштани нуфузи футболи Покистон буд. Умедворам, ки қатрае ҳам бошад дар ин кор саҳм гузоштем, афзуд Стефен Константин. Сарвони якачини Покистон Абдулло Иқбол дар навбати худ қайд кард, ки бо вуҷуди ҳама мушкилоти дошта, мақсаду ҳадафи мо ин ғалаба намудан ва сатҳи футболи Покистонро баланд бардоштан мебошад. Аз ҷониби дастаи Тоҷикистон сармураббӣ Гела Шекиладзе нахуст барои натиҷа бо тими Урдун узрхоҳӣ намуд. Сипас гуфт, ки барои мо ғалаба бар тими Покистон баҳри бедор кардани боварӣ дар вуҷуди бозигарон ва мухлисон хеле зарур аст. Зоир Ҷурабоев ҳам аз мухлисон даъват ба амал овард, ки ба варзишгоҳ омада мунтахаби кишварро дастгирӣ намоянд. Ёдовар мешавем, ки бозии охирини даври дуюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар гурӯҳи G миёни тимҳои миллии Тоҷикистон ва Покистон 11 июн дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор шуда соати 20 оғоз мегардад. ҷараёни нерӯсанҷиро телевизиони варзиш мустақиман пахш месозад.